بسم الله الرحمن الرحیم. Имрӯз низ мехоҳам як қиссаи хеле аҷибе бароятон нақл кунам. Вақте ки худам бори аввал хондам, ниҳоят хурсанд шудам ва ташаккур мегӯям он дӯстонам, ки ин паёмро бароям фиристоданд. Инак ба самъи шумо низ мерасонам. Марди сарватманде на зан дошту на фарзанд. Рӯзе тамоми коргарояшро ба хӯроки шом даъват кард ва пеши ҳар яки онҳо як нусхаи Қуръон ва миқдоре аз пул гузошт. Вақте хӯрокро хӯрданд, ба онҳо гуфт: шумо метавонед Қуръон ё ин ки пулро интихоб кунед. Аввал ба нигаҳбон гуфт: ту ихтиёр кун. Нигаҳбон бехиҷолат гуфт: ман орзу дорам, ки Қуръонро интихоб кунам, лекин онро хонда наметавонам. Аз ин рӯ пулро ихтиёр мекунам, зеро он ба ман фоидааш бештар мерасад. Сипас ба деҳқоне, ки пешаш кор мекард, гуфт: акнун ту ихтиёр кун. Деҳқон гуфт: занам бемори сахт аст. Ман ба пул эҳтиёҷ дорам, то ӯро муолиҷа кунам. Агар ҳамин мушкилӣ болоям намешуд, ман ки ҳатман Қуръонро ихтиёр мекардам. Сипас ба ошпаз гуфт: ту чиро ихтиёр мекунӣ? Ошпаз гуфт: ман хондани Қуръонро дӯст медорам, аммо аз сабаби доим машғул буданам вақти хондан надорам. Аз ин сабаб ман пулро ихтиёр мекунам. Дар охир навбати писараке шуд, ки ба нигоҳубини ҳайвоноти ин сарватманд машғул буд ва ӯ медонист, ки ин писарак хеле фақир ва камбағалона зиндагӣ мекард. Ба писарак гуфт: ман медонам, ки ту низ пулро ихтиёр мекунӣ, то хӯрокворӣ ва попӯше барои худат бихарӣ. Писарак гуфт: дуруст аст, ки харидани попӯш ва хӯрок барои ман мушкил аст, лекин ман Қуръонро интихоб мекунам, зеро модарам ба ман гуфта буд, ки сухани Аллоҳ аз тилло ҳам боарзиштар ва аз шаҳд ширинтар аст. Қуръонро гирифт. Баъд аз ин ки онро кушод, дохили он ду зарферо ёфт, ки дар яке пул, ки 10 баробар аз пули интихобкардаи онҳо зиёдтар буд, ва дар зарфи дуюм васияте навишта шуда буд, ки дорандаи ин ҳуҷҷат меросбари ин марди сарватманд аст. Он марди сарватманд ба онҳо гуфт: ҳар ки ба Аллоҳ гумони некӣ бикунад, пас ӯ таоло ӯро ноумед намекунад. Пас гумони шумо ба Парвардигори оламиён чист? Шояд ин саргузашт саргузашти гузаштае бошад, аммо агар мо ба имрӯз нигоҳ кунем, ба ҳаёте ки мову шумо сипарӣ мекунем ва ин гуна воқеа бо худи мо рух диҳад, оё чиро интихоб мекарда бошем? Дили моро Аллоҳ хубтар медонад.